Салому алейкум. Фикр кардам, ки кам-кам дар бораи ҳам Telegram, ҳам ВКонтакт видео кунам. Я хеле ҷоиш ки мисол нав биромадест. Мисол Telegram ҳар моҳ чандтаи обновление бировардест. Ранге ки звездочкаош биромад, дига мешавад Telegramам сум кор кардани хеле автоматӣ уже ҳамин чизо биромад. Ман фикр кардам, ки кам-кам зуд мешавад, беҳтар мешавад. Ай набудагиш хубтарай видео бирорум дар Telegram, дар ВКонтакт. Яъне ки дар ҳамин канали худам ки ҳаст ҳамиҷа да но нашуд Telegram, нашуд ВКонтакт. Я кишид кам-кам нашуд Инстаграмам мекунам, барое ки дар уҷа ҳам ҳастам. И чӣ кор мешавад иҷа? Хай ссилкаро мемонам по-братски. Голос монен, голос тенда канал. Дигар Инстаграму дигар ҷора мепартам ссилкаоша, подписатсия шавед. Но дар уҷо ҳеҷ намебирояд. Просто подписатсия шавед, шина ҳеҷ кори хитонай. Сар кунам ида хубтараш. Биёин ҳамин якум видеода нашуд чиз фаҳмонам ки чӣ хел звездочкаҳо, нами звездочкаҳо маъношон чие ва ба io чӣ кор карда мешавад. Звездочкаҳои Telegram-а гирифтан, яъне ки бинем аввал чӣ кор мекунад, чӣ кор кардан дар кор. Telegram медуроем, се хаттака меҷиқем, настройки да меҷиқем, поён меоем, маи звёзды. И аввал қимат арзон буд, қимат шида $1.70 буд, $2 шида 100-таш. Ҳамуҷо 50 тага ҳам дошт, не ки ростӣ. Ана ки чӣ кор кардан мешавад? Иҷа метавонем ки звездочка подарид кунем. Вообще без тевзӣ ҳами барои чие звездочка назад мекунам, канал медурам. Якумда мардум метавонанд хел ҷиқида дар мо реаксия монда, ози настройкаҳои канал медурам. Реаксия монда мода звездочка бутиян. Неҷа меоем, включить платный реаксия мекунам, сохранить мекунам, уже назад мекунам. Пайдошид агар ки чӣ қадар ами хеле платный реаксиё зиёд шаванд, ҳамо қадар мисол 1000 та мешавад, баъд ту метавонӣ ки ёра тонкоин карда бигирӣ. иҷа чӣ гапай ӯзи? Як таиқе меша, мисол як рӯи сумкор куниш, ами мо ози канали худам медурам нишон метиҳам. Ин канали худмаи мисол надуромадам, меҷиқам иҷада нигоҳ кунед. Уже каналда баланс биромадаги 15 звездочка дорӣ мега. Ихе се хаттака меҷиқам, статистикада меҷиқам, монетизация. Каналода уже монетизация бигем биромадаги да ё ҳамаша худам да боид кадаги моли тоҷико қа намефаҳманд. Нигоҳ кунед, балансда меҷиқем, инем хелай. Як центай мисол якта звездочкаша ҳисоб кадаги 1000 таш 1000 цент меша, $10 меша, $100. Короче уже ҳисоб ҳасадам рафт. Но иҷа гап да дига чие? Ин ҳамин намуд қатъӣ мешавад ки сум кор кардан. Мисол ма ози ина медурам, неми звездочка надора, меҷиқам, ина звездочкада меҷиқам, месам да болош, кам мекунем, я звездочкаш метиҳам. Ана ба одамое ки звездочка мемонанд, ихе меҷиқа да болош, дига нишон метиҳа лидери. Чанд кас чиқа бисёр бимонад, ҳамқадар болода пайдо шидан мегира. Хиёл мекунам хела фаҳмо шид. Фаҳмо нашида боша, бо ули адилни кам-кам видео биромадан мегира. Ҳатман видеоро дар ягон ҷуроатон равон кунед ай канал. Майлиш.